футбол дар худ ҷашнҳои хос дорад. Футболбозон дар дохил ва беруни майдон беҷашнгирӣ наметавонанд, вале баъзе вақт онҳо аз ҳад мегузаронанд. биёед баъзе ахмақиҳои футболбозонро мегӯем, ки дар вақти мастӣ анҷом доданд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. якум, Фил Фоден ва Мейсон Гринвуд. дар вақти бозиҳои байналмилалии соли 2020 ин ҷуфт аз ҳама беақлтарин кореро ки фаҳмидан мумкин аст карданд. онҳо ду духтари исландиро ба ҳуҷраи меҳмонхона дар вақти мастиашон даъват карданд. ин гуна бадахлоқӣ зиёд ба чашм мерасад, вале соли 2020 чӣ вазъият буданашро шумо хуб медонед. ин ду футболбоз ҳама қонунҳои карантинро вайрон карда одамони наздик ба худро дар хатар гузоштанд. ҳардуяшон дарҳол ба хонаашон гусел карда шуданду Фоден баъди муддатҳое ба тими миллӣ баргашт. ана Гринвуд чӣ шуд? худатон аллакай медонед. дуюм, Серхио Агуэро. шояд баъзеҳо дар таассуф бошанд ки Агуэро дар ҳайати Аргентина набуду ҳамчун бозингар қаҳрамон нашуд. ба ҳар ҳол ӯ дар канори даста буду то охир онҳоро роҳбарӣ мекард. хурсандии ӯ бисёр аз ҳад гузашт. ҳатто барои дӯсташ Месси писанд наомад. чӣ хеле ки Агуэро дар барномае қайд кард, ӯ беист нӯшокиҳои спиртӣ менӯшид ки ба дӯсташ Месси ин чиз маъқул набуд. чӣ будан ва чӣ зарар расондани алкогол ба ҳамаи мо аллакай маълум аст. медонем барои Агуэро ин рӯз хос буд ва онҳо баъди муддати тӯлонӣ қаҳрамон шуданд, вале бояд ба тарзи дигар хурсандӣ мекард. сеюм, Кайл Уолкер. дар ин маврид бошад, Кайл Уолкер вақте ки бо дӯстонаш дар бар буд, фикр кард ки либосҳои зиёд дар тан дорад. ин ҳодиса чанде пеш баъди 2-0 ғалаба кардан муқобили Ньюкасл ба вуқӯъ омад. дар наворҳои нишондодаи CCTV дидан мумкин аст ки ӯ чӣ хел шарманда мешавад. бадияш ҳамин ки ӯ ин корро дар назди ду бонуе ки он ҷо буданд кардааст. Уолкер айни ҳол ба ҷавобгарӣ кашида шудааст ва шояд ҷазое мегирад ки мунтазираш набуд. падари ин бача чӣ кор мекарда бошад, мо ҳайрон. падараш яъне Гвардиола. чорум, Николас Бентнер. ба соли 2014 бармегардем. Манчестер Юнайтед шоҳкорӣ мекарду Арсенал дар Лигаи Чемпионҳо буд ва Лорд Бентнер он ҷо бозӣ мекард. онҳо аз ҷониби Бавария аз мусобиқа хориҷ карда шуданд. Бентнер бозӣ надошт, вале бохт ба ӯ бештар аз бозингарон таъсир кард. ӯ ғазаби худро ба каси дигар не, балки ба ронандаи таксӣ холӣ кард. ӯ ронандаро бо миёнбандаш зада дашному суханҳои қабеҳ гуфт. албатта ки ин кори хуб нашуд. ронанда дарҳол ба полис тамос гирифту ҳодисаро шарҳ дод. панҷум, Фрэнк Лэмпард. коре ки ин футболбоз кард комилан нафратовар буд. ҳодиса дар вақти ҳамлаи 11 сентябр дар Хитлоу Airport вақте ки бозингарони Челси барои бозии хайриявӣ дармонда буданд ба вуқӯъ омад. Лэмпард бо баъзе аз дӯстонаш ба дилхушӣ рафта масту маст назди меҳмонхона доду фиғон ва хархаша карданду ахлотҳо партофтанд. ин коре ки Лэмпард кард нобахшиданӣ буд ва 2 ҳафтаина маошашро барои ҷабрдидагони ҳамла ирсол карданд. шашум, Ҳарри Магуайр. ҳимоятгари Манчестер Юнайтед дар таътиле ки дар Юнон буд ба ин чиз рӯбарӯ шуд. ӯ дар тарабхонаи майнӯшӣ кард ва баъд ба ҷанге ҳамроҳ шуд. наздиктарин маъмурони минтақа онҳоро иҳота карданд ва Магуайр зиддият нишон дода хост ки полисҳоро ришват диҳад. худи Магуайр баъдан қайд кардааст ки ӯ дар тарс буд ва сабаби ҷанг бошад ду ҷавоне буданд ки хоҳарашро маводи мухаддир доданд. шояд ҳамон ҳунари ҷангиашро дида Тенхаг барои ӯ вақт ҷудо мекунад. ҳафтум, Уэйн Руни. ин легендаи Англия нӯшиданро дӯст медорад ва ба мушкилиҳо ҳам дар вақти ва ҳам баъди корномааш дучор шудааст. ӯ мегӯяд ки барои фишорро аз сараш дур кардан май менӯшад. бо ин сабаб ӯ бо занаш борҳо муноқиша кард ва ҳатто дар амрико ба ҳабс кашида шуд. бори охир соли 2019 ӯро дар тарабхонае дар амрико дида буданд ки масту-маст бо одамон баҳс мекард. имрӯзҳо бошад ӯ кӯшиш дорад ки худро идора кунад. ҳаштум, Арда Туран. вақти дар иҷора будан дар дастаи Башакшеҳир, Арда шабе ба кори бад даст зад. дар клубе ӯ ба ҳамсари сароянда Беркер Шаҳин чашм андохтааст. ин ба ҷанги ҳардуи онҳо оварда расонид ки Туран бинии Шаҳинро шикаст. ӯро баъдан ба меморхона барои ташхис гирифтанд. фикр мекунед ки ин анҷоми ҳикоя аст? Не, ин нимиён аст.
туран шаҳинро бо туфанге дар даст дар беморхона пешвоз мераваду маҷбур мекунад ки аз ӯ бахшиш пурсад. Барои тарсонидани шаҳин арда туран ба замин тир мезанад ки ӯро захмӣ мекунад. Ин барои футболбоз то 2.5 сол зиндон талаб мекард, вале ӯ бо роҳи дигаре гуноҳашро шусту рӯзеам дар зиндон набуд. Ин албатта ки ҷинояти калон буд. Нуҳум, Дэнни Дринквотер. Вақти дар иҷора буданд дар Бёрнли, Дэнни аз машҳурияти худ истифода бурда дӯстдухтари дигар бозингаронро даъвати вохӯрӣ мекардааст. Ин ба моҷарое дар клуб оварда расонид. Дэнниро 6 ҷавони он ҷо латукуб карда ба зонуҳояш зарбаҳои сахт заданд. Бахт ба рӯяш хандиду ҷароҳатҳо сахт набуданд ва ӯ тавонист ба зудӣ ба майдон барояд. Дафъаи баъдӣ ӯ майро неу мисли тарҷумаи номаш танҳо об менӯшад. Даҳум, Ҷек Грилиш. кадом кори ин бачаро гӯем ҳа? Ӯ ситораи асосии дилхушиҳо шудааст. Аксҳои беҳуш хобидаи ӯ ҳама ҷо пур шуда буданд. Аз бозӣ дар майдон дида бо майнӯшӣ номи зиёд баровардааст. ӯро ҳатто ба клубҳо роҳ намедоданд ки дар пояш ҳам истодан наметавонад. Рафтан ба сити барои ин бача кори хато буд ва хубаш дар дастаи миёнаҳол дунболи туп давидан мегирифт. Агар шумо ҳам ягон ҳолати мастии футболбозонро донед, дар комментария қайд кунед. Ба ҳамин тамом пайгири мо бимонед.